Ассаламу алейкум, партизано. Хуб, ана, як чиза фромӯш накунем ки тароф дигар мезанем аҷоиса шумо буфаҳмем. Хуб, партизанӣ сета пункт дора бачаҳо, сета пункт. Якум, аз назар мегзаронӣ, муайян мекунӣ, амал мекунӣ. Фромӯш накунӣ, аз назар мегзаронӣ, муайян мекунӣ, амал мекунӣ. Хуб, амали мо чие? Амали мо ба парол гап мезанам буфаҳмед. Д моли диктаторай, моли золимай, моле ки мазлума моша хурдесай, д ҳамияй. Ва ишора гап мезанам буфаҳмед. Барои партизано гуфтанд ки аҷоиса брат ба партизано маслиҳат кардем, парол қади гап мезанем. Д моли золимай, чор золим хичай. Фаҳмидин? Ба ҳамон хотир якум бор сигналиш додим моша ислоҳ нашид, чор хича сигнал мети ба танаи девор бигарда. Фаҳмидин? Ба танаи девор бигардара шумо хутон буфаҳмед. Хуб, партизан бояд мисли скорпион боша. Фаҳмидин бачаҳо, аётон наброрем. Партизан мисли скорпион бояд боша. Скорпион ҳамин ҷиндораке ки майдаке ки дар куни сӯзанча доранд ҳамоай, фромӯш накунем. Фаҳмидин? Ҳамин тиха мерава ку коша мекунам мегарда меоя. Ба ҳамон хотир ҳар яктаи шумо, ҳар қишри ҷомеае ки мехоҳем ки зиндагии хуб дошта бошен, мехоҳем ки шароити хуб дар зиндагӣ кунӣ, мисли эмомалӣ, мисли калонаи эмомалӣ, мисли диздои эмомалӣ, партизан шо. Партизан шо, аз назар гузарон, муайян ку, амал ку. Сета пункт. Амал кардан дта пункт дора. Пункти д, пункти чор. Д молшай, чор худиш. Золиму диктатор хичай, чор. Фромӯш накунед. Ана бачаҳое ки дар Россия ҳастен, паспортҳои каразардора дорен, и ана проблемае ки шида набуромада тонистесен аксарият начи ана роҳ дошта бошен, бихезем бием партизан шин. Мушкилот дорӣ, мехоҳӣ зинда монӣ, ҳам дар Россия, ҳам дар Тоҷикистон, партизан шо. Мехоҳӣ ки худ дар зиндагии хуб, дар зиндагии шароити хуб зиндагӣ кунӣ, партизан шо. Раиси ноҳията, раиси маҳаллата, раиси кӯчата, диздои кӯчата муайян ку, рақами д, рақами чорро амал ку. Д молша хок бигардон, чор хича ба тана девор рагаштанша тамошо ку. Хуб, баъд партизан ҳама вақт методи хича фромӯш накуна. Партизан секретай. Инами менто уголовникҳое ҳастанд, ҳамин методи партизания дамо. Фромӯш накунем. Партизан рагардиш бояд секрет боша. Партизан нигоҳаш бояд секрет боша. Партизан хона рафтӣ, дар даҳанат аҳамият бути чӣ гап мегӯй. Радарай ку, радари дар мошин мезаниш, пешакӣ нишон метад ки хатарай пеши ту, штрафот мекунанд ку, радари сенсорӣ бояд партизан кор кунад. Фромӯш накунем. ҳар як партизан бояд хитрист дошта боша. ҳози ташвиши сахте ки эмомалиро оварда расонда хати клано, хати диздову шайтону бизигӯрихиш, хитристи партизанай. Фромӯш накунем. Партизан бояд супер хитрист дошта боша. Супер. Фаҳмидин? Партизан мисли кобра бояд боша, хитрист дошта боша. Фаҳмидин? Кобра майда ба вехи дарахт мерава, коша мекунад. Барои ҳамон хитристи партизан як бар баша дар ташвиш оварда наёфтесан. Фаҳмидин? Гуфтум ку скорпион. ҳар яктаи ту эҳтиёт ку, аз эҳтиёткорӣ истифода бибар ва амал намо. Партизан ҳамаи ҷода бояд ки хитриси хича дошта боша. Чи дар як круг мешини хитриси хита дошта бош, интереси хита дошта бош, хаппу налақ. Барои ҳамо ӯзи свет надорӣ. дар чанд минтақаҳо, дар Ванҷ, дар Вахиё, дар Ғарм, дар Файзобод, дар Ваҳдат, Хуҷроби Гарм, дар Омид, дар Панҷакент, дар Айнӣ, дар ҳар куҷои, дар Варзоб, дар Ҳисор, дар Қирған, дар Уялӣ, дар ҳар минтақае ки 68 шаҳру ноҳия вилояте ки ҳастем, свет надорӣ. Партизан ша, светат мета.
партизанша зиндаги мета. Модай сездара да дасти хидат мегири. Бойгари, тило, тангаи ки дизидеса имумали ба ҳамроҳи каланиш будонем ки хитристи партизан анами чизоро ба дасти хидиш мегира. ҳар ятайти будонем зиндагии хуб мехоҳӣ, проблема дорӣ. Бачата тӯҳмат кардан дар тирмашиштагиай партизанша дар адим чӣ мегӯянд коргари мақомоти имомалӣ дар данғара заминота гирифтагиянд. бачаҳои Нуруддин зулмат кардесай, дар дуруни Кулоб Зардиев зулмат кардесай партизанша. ай зулми Зардиев пахтата наметони хуба ба даст гирифта ку об надорӣ ку обта гирифтай светат намета, барқат намета, диздидесай гоҳта мезана Зардиев дар Кулоб. партизанша партизани тамоми империяи диктатора нест мекунад. партизан методи хича истифода бара. хитрис вазбин бояд партизан дошта боша. баъд ба мақсад мерасӣ. хитрис надорӣ, наметони хитрис дада хита секрет хита идора карда наметони партизан наша. хитриси хита контрол карда наметони наша партизан. бояд қарор бишита яҷо. и партизани хитрис мехоҳад, партизани секрет дора. ҳамаи чӯ партизан секретай. ҳатто кор да мерай ку я амала мекунӣ, назар мезани амал мекунӣ, хитриси хита дошта бош, нагӯ, налақ, ягон положени налақ. партизани ту. партизан секрети худча дора. любое время ку гапта аҳамият бите. дар куҷое ҳастӣ гапта аҳамият бите, чӣ мегӯӣ? хонаи раиса мебинӣ свет дора. гуфтум ку ҳамун хонаша рақами диққати контролш кӯ. фаҳмидӣ? хок молша ба хок мубаддал бигардон. нафаҳмидак, свете надод. 68 ноҳияу шаҳре ки ҳастен номбар кардум, ҳар куҷое ҳастен. раиси ноҳияра дизди эмомалиай, раиси фархорай хуҷанде омаде да фархор дизди омадай, барқта медизда, молта медизда, дизди омадай. хуҷандиё бигиред хонаша да ҳамунҷа формулаи дира истифода бар. да ҳамун хуҷанд молу молиша нест ки у фархор диздидани рафтай. раиси Кулоб гапто намегаву гапша мекунаву фақат лаб мегаву амал намекуна. рақами дира истифода бар. ислоҳ наши, рақами 4 истифода бар. молша хоку худиш нафаҳмид, худ чая хеле ки ба танаи девол дура гашташа тамошо ку. қабила барова девола. ҳама шумо қишри ҷомеа дар куҷое ҳастен, ай хирд увернӣ партизанша. ягон одама нагӯ, ҳамато иззатлода алоқа набро. аз назар гузарон, моян ки аз назар гузарон, атака ки амал намо, фромӯш накӯ. ҳама вақт аввал хитриси хита истифода бар. хитриси хита истифода бар, нағалтӣ. бачата қабилаи военкомат бурдай, пул надорӣ. бачаи раис дар маҳаллат хурда гаштесай, симичка хурдаву дих карда дуруни мошина кода. будонай пулитай. ғулом, будонай пулитай. мехоҳӣ ки молта, полта, холта, ҷомта, заминта, молта надиздан. муайян ки аз назар гузарон, амал намо. рақами 2, рақами 4. бас тамом. дигар ягон чӣ метод нестай ки тира наҷот бита. бихебиё амал намо. бихебиё хитристи хита истифода бар. маоши хуб надорӣ партизанша. зулм дидесай мақомоти эмомалӣ. тамоми қишри ҷомеа бидонен партизанша. як каса огаҳ ки партизан шава. ну партизана нагӣ, я хеле буфаҳмонаши худиш буфаҳма. нагӯ шабакаи хелу хел, ягон гап нагӯ, хитриси хита истифода бар. бугӯ намхелиш ки кора баҳс мекуна. нагӯ партизана нагӣ. фаҳмиди бачаҳое ки десиви ҳастен, бугӯ ҳами модай 2-4 истифода бар. аз назар гузарон, муайян ки амал намо. 2-4 тамом бас, худиш баҳс мекуна. раиси ноҳияҳо диздое ки ҳастен, модай 2-4 ждат кунен, любой тати ждат кунен. исол свет мешава бачаҳо, ба он шарте ки мо партизан шем. партизаншидӣ свет дорӣ, партизаншидӣ об дорӣ, партизаншидӣ зулм намебинӣ, партизаншидӣ
заминтай Хитай, партизан шиди, будун ки мо дар 13 буйгари зеризаминӣ шириш камул тилову тангаву да айни кумури назарайлоқ да ҳар куҷои ҳастед 5 кони тило да дастат гирифтӣ, будун ки зиндагӣ барои худат шоҳона дорӣ. Партизан шидӣ, муайян кардӣ, аз назар гузарондӣ, амал кӣ. 2 молша хокистар кӣ, 4 худша рагаштанша ба танаи девор тамошо кӯ. Фаҳмидӣ? Ана ку бинем дуздӣ кунам, ана ку бинем ту Россия бурай, нами да хонат хоҳӣ ку, отат 1000 сум 2000 маош мегира, намирай Россия. Да хонат инвалидӣ надорӣ. Шароит ки нигоҳш кунӣ. Партизанша инвалида 4000 сомону нафақа мегира. саломат бошен, зинда бошен, фромӯш накунен. Партизан хитрис дошта боша, партизан бояд муайян куна, муайян мекунӣ, амал муайян мекунӣ, аз назар мегзаронӣ, амал мекунӣ. фромӯш накунӣ бачаҳо, ҳар яктаи шумо дурун ба дурун хитриси Хитай истифода бар, ай мушкили берун биро. Саломат бошен.